ассалому алайкум подписчикои ман ва апау хоҳарони азиз. имрӯз мо бо шумо тайёр мекунем торт бо номи мидавик. тарзи тайёр кардани ин торт чанд намуд ҳаст ва мо яке аз он намудҳоро имрӯз тайёр мекунем. ва шумо азизатон набарорен ки ба канали ман подписатсия кунен ва лайки худро гузорен. сар мекунем. ба мо лозим меояд 6 дона тухм. аввал мо тухмҳоро бо ёрии миксер то сафед шиданаш лат мезанем. акнун тухми мо сафед шуд ва ҳаҷмашам бисёр шуд. мо метавонем 250 грамм шакар илова кунем. шакар бояд хуб ҳал шавад. мегзарем ба қисми дигар. ба мо 3 қошуқи калон асал лозим. баъди гирифтани асал мо бояд косаи худро дар алоби паст монем. дар алоби паст мо ҳамин хел кофта асаламонро бояд об кунем. дар ин ҷо ман нишон медиҳам ки асал бояд чанд қадар гарм шавад ва об шавад. акнун мо метавонем 1 қошуқи майда сода илова кунем. баъди илова кардани сода мо бояд асали худро тез кобем. дар ин ҷо тақрибан ба мо 5 дақиқа лозим меояд. дар ин 5 дақиқа мо асали худро бояд кофта истем то сурх шида нашад. ва азизатон набарорен ки бояд алоби мо ҳама вақт паст бошад. асали мо сурх шуд. ба ман дар ин ҷо кифоя ҳамин қа сурх шудани асал. акнун 250 грамм сливочное маслои худро майда карда ба яктобӣ мо илова мекунему хуб мекобем. азизатон набарорен ки бояд сливочное маслои мо ҳарораташ ҳарорати хонагӣ бошад.
баъди хуб ҳал шудани масъалаи мо косаи худро аз алоб мегирем ва хунук мекунем. аллакай сафедии моам тайёр, асали моам тайёр. акнун мо бояд ҳардуи массаи худамонро якҷоя кунем. дар давоми видео ҳамаш хуб нишон дода гирд. акнун орд илова мекунем. дар ин ҷо ба мо тақрибан 250 ё ин ки 300 грамм орд дар кор мешавад. хамири мо бояд мана ҳамеихел бошад. акнун хамирамонро 3 тақсим мекунем. агар шумо хоҳед 4 тақсим ҳам кунед мешавад, чунки ба ман 3 корж лозим буд ва ман 3 тақсим кардам. дар листи тафдонамон ҳатман коғази равғанӣ мемонем, яъне ки пергамент, ва хамири худамонро баробар мекунем. дар ҳарорати 250 градус 4-5 дақиқа мепазем. мана ҳамин хел 3 корж тайёр шуд. акнун коржҳоро баробар рост карда мебурем ва коржҳои буридаамон ҳам лозим меояд. коржҳои буридаамонро бо ёрии блендер майда мекунем. шурӯъ мекунем ба ҷамъ кардани тортамон. дар ин ҷо ман хостам ки торти ман боз ҳам мулоимтар биёяд ва ман сироп тайёр карда аввал сироп рехтам, баъдтар крем. мана 2 қабат мондем. баъд сироп мекунем. сиропи мо аз оби ҷӯш омада ва сӯшонка мебошад. ва боз дар ин ҷо ман 2 намуд крем карданро нишон додам. як намудаш бо кафгирчаи силиконӣ ва 2 намудаш бо ёрии халтачаи селофанӣ мебошад. ба шумо кадом намудаш осон бошад интихоб кардан гиред. 3 қабаташро мемонем акнун ва бо крем маҳкам мекунем. давомашро акнун тамошо кунем.
торти мо ҳам тайёр шуд. Мо инро якшабона рӯз дар ҷойи хонагӣ мемонем. ба ҳамаатон раҳмат, ки видеоро тамошо кардем. умедворам, ки ба шумо торти пухтаи ман писанд омад ва ба худатон камеам бошад. ягон нозукии тортро аз худ кардед ва азизатон набарорем, ки ба канали ман подписатсия кунед ва лайки худро гузоред. худо нигаҳбонатон бошад.